салому дуруд дӯстон ва тамошобинони гиромиқадри канали Футбародарон. Ба он нигоҳ накарда ки чанд соли охир атрофи туби тиллои баҳси мунозираҳои зиёде аст ва бисёриҳо онро ҷоизаи беқадр номиданд, вале ҳоло ҳам он бо нуфузтарин ҷоизаи инфиродӣ дар футбол боқӣ мемонад. На забести фифа, на ягон ҷоизаи дигар натавонистанд аз рӯи нуфузи эътибор ба он баробар шаванд. Аз ин сабаб тамоми сол оиди туби тиллоӣ гап мезананд, муҳокима мекунанд ва дар оянда ҳам хоҳанд кард. То маросими ҷоизаспории туби тиллои соли 2022 ҳоло вақти зиёде аст, вале мо маълумотҳои ҷолиберо атрофи он ҷамъоварӣ кардем ва ҳамин ҳоло пешкаши шумо хоҳем кард. Лайкҳои қиматбоҳи худро фаромӯш накунед. Мо бошем, оғоз мекунем. хотиррасон мекунем ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. тамошои бозиҳои дастаи дӯстдоштаи худро ҳамроҳ бо 1x метавонад ҷолибтар кунад, зеро онҳо коэффициентҳои баландтаринро пешниҳод мекунанд. вале муҳимтар аз ҳама истифодабарандагони навро бо промокоди ташрифут дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. тағйиротҳо дар туби тиллоӣ. пас аз ҳолҳои тӯлонӣ ташкилотчии ҷоизаи бонуфуз маҷаллаи франс футбол хост қоидаҳои споридани туби тиллоиро иваз кунад. якум ин ки аз ин пас споридани туби тиллоӣ аз рӯи натиҷаҳои як мавсим хоҳанд буд, на ин ки аз рӯи натиҷаҳо дар давоми як соли тақвимӣ. дуюм тағйирот ин аст ки аз ин пас журналистони танҳо 100 кишвар овоз хоҳанд дод. ин 100 кишварҳое ҳастанд ки мунтахабашон дар рейтинги фифа ба садгонаи беҳтарин шомил аст. қаблан журналистони 180 кишвар овоз медоданд ки баъзеи онҳо ба ғайр аз месси ва роналду дигар ҳеҷ касро намешиносанд. сеюм тағйирот ин қоидаҳои овоздиҳӣ. аз ин пас ҳангоми овоздиҳӣ натиҷаҳои шахсии бозигар бештар ба инобат гирифта мешаванд. ҷоизаҳои дастовии ӯ ба нақши дуюм мераванд. барои мисол соли гузашта бисёриҳо жоржиньоро фаворити туби тиллоӣ ҳисоб мекарданд ва ин танҳо ба он хотир ки ӯ ҳамроҳи челси ва мунтахаби италия ғолиби лигаи чемпионҳо ва евро 2020 шуд. чӣ тавре ки гуфтем, аз ин пас дигар чунин ҳолатҳо рух нахоҳанд дод. аз ин тағйиротҳо ба хулоса омадан мумкин аст ки имсол месси ва роналду ягон хел имкон надоранд то ғолиби туби тиллоӣ шаванд. ин бозингарон аниқ бензема ва левандовскиро дар 2.5 моҳи боқимондаи мавсим дарёб нахоҳанд кард. туби тиллоӣ кай спорида мешавад? тибқи маълумоти нашрияи леквив имсол туби тиллои моҳи октябр супорида хоҳад шуд. аз ин бармеояд ки натиҷаҳои бозингаронро дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 ки моҳи ноябр оғоз мешавад дар мавсими оянда ба назар хоҳанд гирифт, яъне барои супоридани туби тиллоии соли 2023. дар ин ҳол беҳтар мешуд ки туби тиллоиро моҳи август супоранд, зеро мухлисон боварӣ ҳосил хоҳанд кард ки дар супоридани он мавсими нав таъсир намерасонад. ин бештар аз рӯи адолат мешуд. киҳо фаворит ҳастанд? нашрияи голком ҳамасола баъри муайян кардани фаворитҳои туби тиллоӣ байни коршиносони футбол назарпурсӣ мекунад ва вобаста ба он рейтинг тартиб медиҳад. албатта ин нашрия ба туби тиллоӣ ягон хел дахл надорад, вале рӯйхати фаворитҳоро фаҳмидан ҳамеша ҷолиб аст. соли гузашта ин нашрия мессиро фаворит ҳисоб карду ӯ дар ҳақиқат туби тиллоиро ба даст овард. хулас голком рӯйхати фаворитҳоро баъри туби тиллоии соли 2022 пешниҳод кард ки он аз 20 мавқеъ иборат аст. аз қафо оғоз мекунем. ҷои 20 Лионел Месси. тавре ки навишта шудааст, қаблан ӯ ҳамчун ғолиби туби тиллоии соли гузашта дар рӯйхати имсола ҷои давомро ишғол мекард, вале пас аз шикасти ПСЖ аз Реал ӯ якбора ба ҷои охирон фаромад. ҷои 19-ум Кристофер Нкунку аз Red Bull Leipzig, 18-ум Фил Фоден аз Манчестер Сити, 17-ум Эрлинг Холланд аз Боруссияи Дортмунд, 16-ум Криштиану Роналду аз Манчестер Юнайтед. роналду дар рейтинги қаблии фаворитҳо дар ҷои 18-ум буд, вале пас аз хетрик зидди Тоттенхем ду зина боло баромад. 15-ум Кевин Де Брюйне аз Манчестер Сити, 14-ум Томас Мюллер аз Бавария, 13-ум Себастьян Аллер аз Аякс, 12-ум Эдуард Менди аз Челси, 11-ум Трент Александр Арнольд аз Ливерпул. даҳгонаи беҳтаринро Риёд Марез аз Манчестер Сити оғоз мекунад. 9-ум Душан Влахович аз Ювентус, 8-ум Винисиус Ҷуниор аз Реал Мадрид, 7-ум Бернардо Силва аз Манчестер Сити. шахсан ман мавқеи ӯро хело шубҳанок мешуморам. Винисиус Ҷуниор аниқ арзандаи он буд ки аз Силва болотар ҷойгир шавад. 6-ум Садио Мане аз Ливерпул, 5-ум Лука Модрич аз Реал Мадрид, 4-ум Килиан Мбаппе аз ПСЖ. сегонаи беҳтаринҳоро Муҳаммад Сало оғоз мекунад, 2-ум Карим Бензема ва 1-ум Роберт Левандовски. дар боло мо гуфтем ки ҷоизаҳои дастави дигар якумдараҷа нестанд, вале ба ҳар ҳол онҳо ҳам таъсири худро хоҳанд расонд. мисол дар рӯйхати фаворитҳо қаблан Мбаппе дар ҷои якум буд, вале пас аз шикаст аз Реал ӯ ба ҷои 4-ум фаромад. ҳамин ҳоло Салову Бенземаву Левандовски байни ҳам баъри туби тиллоӣ рақобат карда истоданд. фикр мекунам ки ғалаба дар лигаи чемпионҳо ҳалкунанда хоҳад буд. шумо дар ин бора чӣ андеша доред? ба фикри шумо кӣ бояд имсол ғолиби туби тиллоӣ шавад? ҳатман дар комментария нависед. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.